додгоҳи ноҳияи Шоҳмансур Расул Ҳоҷиев табиби тоҷикро бо гуноҳи роҳ додан ба иштибоҳ, ки боиси марги духтари 17-сола шудааст, ба 6 сол зиндон маҳкум кард. Расул Ҳоҷиев баъди адои ҷазо 3 соли дигар ҳаққи табибӣ надорад. Расул Ҳоҷиев табиби бемористони ёрии таъҷилии Душанберо дар пайванд ба марги Севинҷ Шукурова дастгир карданд. ҳодиса 8 апрели имсол рӯй дод. Шоира Зуҳурова модари духтар шикоят кард, ки хатои пизишк сабаби марги духтараш шудааст. Сабаби марги ноболиғро шоки анафилактикӣ аз доруи лидаза мегуфтанд. Шоира Зуҳурова гуфт, аз ҳукми додгоҳ розӣ аст. мутаассифона ман фикр мекунам, ки беаҳамиятӣ ва бемасъулиятии баъзе аз табибон, ҳарчанд онҳо таҷрибадор ҳам бошанд, ба ин гуна ҳолатҳо боис мешавад. Таҷриба не, масъулият муҳимтар аст. Ин зиндагӣ одамӣ аст. мо ба табибон бовар дорем ва барои ин назди онҳо меоем. ба қавли шоҳидон, Расул Ҳоҷиев ҳангоми сухани охирин дар додгоҳ аз модари духтари Фафида узр хоста, гуфтааст ҳеҷ гоҳ намехост чунин ҳодиса рух диҳад. Табиб ҳамчунин аз додрас хостааст падари 4 кӯдаки ноболиғ будани ӯро низ ба назар бигирад. Дар ҳоли ҳозир назари пайвандони табиб маълум нест ва онҳо ҳозир нестанд бо радиои Озодӣ суҳбат кунанд, вале ширкатдорони мурофиаи додгоҳӣ гуфтанд, ки табиб баъд аз ҳукми додгоҳ изҳори норозигӣ кардааст. маълум нест пайвандони пизишк аз ҳукм шикоят мекунанд ё не. Дар ним сол дар Тоҷикистон алайҳи 41 пизишк парвандаи ҷиноӣ боз шудааст.